سلام علیکم برادر عزیز، خوش آمدی. سلام علیک، چکری؟ سوزی خوبه؟ میشه سوز چکری؟ سوزی خدا کرو سوزای. سلام علیکم، سوزی خوبه؟
سلام علیک علیک سلام خوش اومدی. خوش اومدی زکیه. همون لایک ها رو بزنین. اوزی کلوچت میتی. مرحمت کلوچ. دادم تا زکیه. کلوچ با کلیت قلب شمش دادم تا. لایک ها رو بزنین لایک ها رو. اکا با 10 کانالت میشی. بچی بنی. در کانالی من بشه من را میشم. بدرو در یکم ویدیو من کامنت منوز من شدن میگیرم. همین سیلکه تیومه را خبر گیریم. ویدیو شاید لایک مو زکیه از من 10 تا میشم تا. سیلکه تا پارتو. اوزی میشم او. هم کانال تیونا دا بدرو. یا دستگیری کن. همینجا بست اوزی میشم 10 کانال قدی. سیلکه کانال تا پارتو نکی. التیموس دا. کانال تیونا دا شا. همون ویدیوش دا یکم تاش دا کامنت مون. ناب کامی سیلکه شا موندگیم کنم دا. پانصد و شصت و چهار یان زکیه. نمی ویدیو اخته. میتوانم میدونم. ویدیو ساموسای چیه. نه یا لایکت موندم. نه подписаться ساز بکنم. نه کامنت بکنم. سلام دوستان آمده بشین نرم میشم تون. با همه کانالان شدگیم تا. مسلم. ما آمدم. آمدی خوش اومدی. زکیه کانال سیلکه کانال تا پارتو یا بو.
Силкаи канал Тапартоки видеои 1 саат мекомад. О, наиг омад. Я ташидум тазакия. Наозимешан табу. Шастаафт шуди закия. Намегрезам. Меҳмондоришон ку намегрезам. Ҳаме ки рафтам хушрӯ меҳмондоришон ку ки нагрезам бу. Шастаашт шидум тазакия. Ягон канали ба ҷоя дорӣ закия? 69. 70. 'Ҳастиам инҷа закия?
زریا دمور گفتم این نشد، گفته آد پیس نکنیم. همین جبه استاد زکیه چند شدی زکیه بسایتا یا بینکو نگریزن خیلی خرسان میشن. 10 تا شدک 10 تا رفتک تا او رحمت هزاران بار رحمت گم نیست سلامت باشی. همون لایک ها رو نزدین چی؟ لایک زیاد نشده ایکو. نه تا دیگه با پدرکه زکیه یا تا دیگه پدرکه کم کم ویدیو رو خبر گیر. زدم این لایکه رحمت گم نیست رحمت برای لایک حتمانی. مسلمان کن چند تا شدی؟ هم 26 کولی هم 24 تا من کردم تا 2 تا نشدی. سلام
алайкум, хуш омадӣ Ромид Сити. Мешад шикри худо, шумо созед? Саломатӣ созад? Ҳамун лайка я шата зан. шинохти радной? Нашинохтум танаки. Тӯри Ромид Сити намедонам ки ту. Кӣ бошӣ? Ромид Сити обуна шавед. Закияда бишед. Лайка бигир ба кулучи бобои. Ба кулучи бобом задам. Гап неста барои лайкат. Ба чӣ ба лайк зиёд нашуда? ТВ Ҳамадон хуш омадӣ, братан. Кулучу тента ё не? Ман Манон. Манони? Чӣ кардӣ созӣ? Саломатӣ созай? Хоб надорӣ Фазл? Не, братан, бедорем. Ба ҳамун 10 каналат дастгирӣ кун сразу. Гап неста, я лайка, я шата зан. Ози мешавам. Мешавад шигирсоз гаштем. Худсозӣ бояд. Шукрона, алло. Созӣ коро созай? Чӣ гапо дигар? Маромад кулуч. Кулучу додум ТВ Ҳамадон. Ватано ҳама тенҷӣ. Чӣ гапе у тарафо дигар? Фазл ҷодаи ғарибӣ ди? Не, братан, да он ватаноем Тоҷикистонам, братан. Дар Тоҷикистон. Шукр тенҷӣ дига. Созӣ мешарам. Камнамо шудӣ дига. На зангай, на хабарай туда. Сагараи бемеҳре ҳастӣ ки ҳамано. Амиҷодам ку, брат. Киҷод ё хунуметовӣ? Эй Аллоҳ.
фазл 10 канал хати мишаки вазъияти канал бадай чӯ кадай канал татави ҳамадон чӣ вазъият чӣ бад будай бу ҳамун номерои пешина мебирад номерои мегафонат кор мекунад ки тв ҳамадон силкаи каналта парто гап нестае ки ман онҷо зангот мезанам бо бачаҳо созан ҳамаш кор пур кареси ё ки хника бода уч хелай мегафон лайф кардагим фаҳмо ҳар рӯз тоза мекуна ютуб ҳозир ҳам силкаи каналта партоз мешавам 10 канал кати ина админ худованд нигаҳбон боша братан гап нестае ман онҷон шумоам худованд нигаҳбон боша салом гӯ дидагиёра тв ҳамадон закрит кардаги ку подписчикота намедонам чанти хаята шудамта ба зангулаш десам братан беташвиш ба зангулашам ромидсит имадаша брат ромидсити ҳамиҷаи дидда тв ҳамадон ҳамиҷаи ҳамин силкада буша братан оз мепартонад ҳамин канали тиёна ма ҳамида буша братан мусалмон ҳози бушамад ё баъди обед барои ютуб ҳардумона тоза макна чӣ хеле хита мақулаи гап зан тиёна 97 шудамша гап нестае ҳамадон 5 шудамта ина и шашум шуд ба зангулаш
ششم شمشیدم تا به زنگولاش. نه هفتم شوازی میشم تا در کانال وی بدهیم. هفتم ششیدم تا همدون. نمیدونم چند شدی. همدون چند تا رفتک تا زکریت یعنی میدونم مهتا شدم چند تا شدم تا یک دو سه چور پنج شش هفت هشت هشت شده بودم. نوزده تای دیگه هم میشم تا 10 تا میشه. دو تای دیگه مونده گاز میشم تا 8 تا شدم. چخیل زکرید میکنی پت میچکوتا چون میکنی زکرید میکنی پاپولار نیست اگه که میبینن تا اونش همه خوی بس همه خویش خوبه اخی. سلام هستون لایک برات خوش آمدی نبی برادر. علیک سلام. سلامت باشی برای لایک برات ها. یک دستگیری کنی برادر رو گرن سن نبی برادر همجا بساز دستگیری کلیسیم. نبی 539 بودی 540 کدم یا تشیدم ند یا دستگیری کنی برادر رو مادر بشم مرم میشم تو نبی نبی هم مسلمان در بشم میشه تا رحمت برات گرم نیست نبی مسلمان در بشم میشه تا
лампаи бузӣ сағирая ҷойи рӯшноиро бинед. ина рӯшанай ку хуш омадӣ. фонари гирён кунам бо тв ҳамадон тамом ҳамаш 100% шуд братан. наби 42 шудӣ. ина сета шудем та ядамагда наби сагра дар саёд зиндагӣ дорӣ ё дар зимистон? наздикаи ҳамун саёда. светҳо мурдаг охе. давромӣ тему свет мурд. намедонӣ дар тоҷикистон светкишӣ сар шудагия? раҳмат брат 550 шавед ку. саломат бошед дӯстам. гап нестай тв ҳамадон. ин канали назик нест. хиба канали кия? ламкайбозӣ ламкайбозия канали худ ман нашинохтима паҳад ина дидима. ламкайбозӣ мадаше брат. ламкайбозӣ ҳам бачаҳоро дастгирӣ кун. бача ту кӣ нашинохтӣ? маро нашинохтӣ? сафедпад. ман фазлиддинам. наби 43 кардам та. фазик мара шинохтӣ? ламкабозӣ маҳмудӣ? раҳмат адин. гап нестай брат, танҳо ҳамон лайкҳоро занед, чото лайкҳо кам. девона, ту як ҷои рӯшноӣ наравӣ, ҳеҷ ка эфиро намедро. эфир барои тамошои ман медоря? фонари ози фонари гирён мекунанд. ина фонари гирён будай ку. дидима? дидӣ? чашмома задастад. дидӣ? пешма чашм намебинӣ. дар лесхоси пеши бобои холилзода нестӣ? ман ҷумъахонам. кадом ҷумъахон?
کوچی بالا. навари бобои Шариф. Тенҷи хубӣ, кору соза? Чӣ ҳол дорӣ? Камнамоям? Сағира матра баъди тел подписатсия кардагим. Гап нестед. 23:15 шид. Инҷа соат 23:15 шид. Шумо дар 23:15 шуда бошад, мо дар 1:15. 1 шаб. Кани ҳамун канали Туёнаро я ҳама каса дастгирӣ кунед, братано. Чанд касе ҳамҷо ҳастед? 6 нафаре, а? Ҳамун канали Туёнаро я сабт кунед. Ҷумъахон кани ба ҳамун ду телефону дия ҳамун канали Туёнада бишава. Туёна ТВ караги яку ҳамун силка дадро. Ай канали Универсал, канали ту пешравӣ рафтиса. Ай Универсал ТВ хоб ай. Чота маззаш нест. Ҷумъахон ҳамун канали Туёна будро силкаш дашав ба ду телефонет. 97 чанда ава я 100 киша. Туёна ТВ караги яку ина силкаша мемонам. ан ҳамин силка ин Туёна ТВ дро. ҳамин видеош я тамошо куну, я лайк ҳамону подписатсияш куба. Ози ина гап нестай. Ки Наби ҳамун канали Туёнаро шидагӣ ҳастӣ? Ава як хабар гиканӣ. Як комент кун ягон тажда. Садш кунӣ ҳамин наканӣ. Я туяй наму туй дора ку. Биромаду. Биромад подписатсия кардӣ ки Ҷумъахон?
ба худо палисатсия кардам ду телқатӣ. Гарм нестай шернар, зинда бошӣ. Кам кам дастгирӣ кардан гирёхӣ. Чота дастгириётон сустай ку. Кам кам ҳам видео шояд поделиться кунем хубо. Видеои канали асосӣ ма. Наби ҳамиҷа ҳастӣ брата? Ҳамун канали Тиёнора хабар гир ҳамҷа бошӣ. Сағира ягон сёёмкаҳои чоткӣ кун бинем охӣ. Меша ба наздикӣ иншолло. Тайёр кардаестем хитаи бачаҳо партонша. Ядди кино карамидем дидамдӣ? Брат кардан шудаги канали Тиёнаба. Ана шуда бошӣ гап нест. Баҳор шуд я сёёмка кун. Гап неста. Ҳар рӯз мо ҳамин кӯшиш мекунем ки аз сёёмкаи нав ба нав кунем партӣ. Фирӯз Раҳматов. Салом алайкум Фирӯзҷон, чо кардӣ сози хубӣ? Хуш омадӣ брата. Ҳамун лайк казан Фирӯзҷон. Саломатит созай. Дидум ништияк буд кино. Турецкий сериал. Салом алайкум Турецкий, хуш омадӣ брата. Ҳамун лайкҳоро я шаташаб кунед. Касе дар кулӯч дар кора ҳой бука. Хуш бошӣ ака. Шумоам хуш бошед. Меша шигр худут ҳамиҷ тамошо дорем. Ҳама каса созе салом го ҳама каса бачакора. Лайка дар кирпич задам. Ягон кирпич қати ягон белла пӯтка қати занша ки дигар нагреза. Ин овози кулӯчит метем брата. Турецкий мана кулӯчу додум. Кулӯчу амбуру болқа ҳамаша додум та. Сарш кун. Ку як кулӯчи пусидагӣ мон. Кулӯчҳои ман пусидагӣ неста брата. Ҳамаш нав навай. Раҳмат ака. Гап неста тидам раҳмат. Гап нест ака пешравӣ туда. Саломат бош Фирӯзҷон, гап нестааст. Бачакҳоро ҳамаша салом гӯ. Ҳамин канали Тиёнаро як хабар гиред, касе подписатсия кардагӣ неста, як подписатсият кунед. Дар ҳамиҷа чанд касе ҳасти ҳам канали Тиёнаро як хабар гиред. Ку дӯстон як дастгирӣ кунед, касе шава мешавам. 20 дона нарасидес 1000 да. Турецкий чандта дорӣ? Ҳамин канали Тиёнаи маро як дастгирӣ кунед. Нуҳсаду ҳаштод.
Ози ма ягон та мешамта. Фирӯз ин ҳамиҷа канали Тиёна мондагиам куна Тиёна ТВ навиштагиа ку силкаш мондагиа. Ҳамун силкаи авайдро я ду видеои туя парфтагиам. Тиёна ТВ заме бро ин ҳамиҷа ҳастай ку. Ина силкаша мондум ози. Ина силкаш брома. Болои авайда за худаш медро дори ҳам канал медро. Сад Тиёна шудум. Гап нестай турецкий. Силката парто ина ма мешамта. Акай Наби 544 шуда ета бишанаш. Турецкий силката парфти. Скрит кардаги ку. Хайна ята шудум та ки турецкий. Раҳмат ака, саломат бошӣ братан. Турецкий навзиятай дига мешунта. Турецкий наятай дигам шудумта. ҳазор шава автоматически худаш ӯй мешава. Чӣ ӯй мешава? Турецкий? Нафаҳмидам чӣ ӯй мешава. Привет всем, друзья. Привет, привет. Андижан Уз. Привет. Хуш омадӣ, братан. Ҳамун лайкҳоро бизанед, братано. ҳазор шава сообщество адҳуй меша як ҳафта пас. ҳамин ҳазор шава як ҳафта пас сообщество адҳуй меша. Эфир тамомӣ мешава.
فهمو. Kılıcı kaçıstı. Kılıç da dagam ko. Amondara Medya. Amondara Medya. Салом алейкум, хуш омадӣ бародар. Алейкум салом. Спасибо. Ҳамун лайкҳоро бизанед, братано. Лайкҳоро монед, лайкҳоро. Лайк. Ключ. Марамад, ключ, амондара. Ключ додум та амондара. Силката парто. Дастгирид кунам. Дружин, зачестно, дружин. Силката парто. Андижан уз.
андижан уз 911 912 шудем. андижан уз амондарам медиҳам. амондара ҳаму туёна да биша братан. бишав амондара. наби силката партобод нанависонҷада. салом салом. канали туёнаро як хабар гире касе нестай мешавтона. канали хидмат. амондара медиа 102 мастшаб бача. гап нестай амондара. силката пафтагӣ ой набудай. амондара шудем та ба канали туёна закрит карагӣ. на наметова чи ҳами канали хитай мадам бише мара мешамтона. ҳама канали мусулмона я дастгирӣ кунем бишевай ҳамада мешава. амондара ина я тай дигам шудем та. ба ҳар ду телефонон шудем та амондара. ҳаминҷа бошин ҳамин дута телефон қатъия шудем та. бовар мекунем нишонати админ. гап неста братан. чиста мужикӣ. лайкҳоро бизанем тамом. зинда бошӣ шерина. гап неста братан. ҳамун канали туёнада касе неста авайда бишавем. ҳамун силкҳои болотона я тоза кунед. илтимос да. ҳамун силкҳои боло рафтагитона я тоза кунед ҳамаша. муслим ҳама ҳамун силкҳои худат бидаи теви ҳамадон. я тоза кунем болора. армондара андижон уз шудагӣ айта бишаша.
андиҷон ина я таи дига мешумта. андиҷон уз 913, ина 914 шудамта. ба ҳарду телефоном карамта. андиҷон индам шудамта, иштам шудамта ҳардашда. фазил сколько у тебя общей части? 5000 ай ман. спасибо армон. чида монетизатсияҳои накардӣ? мекунем иншолло ба наздикӣ. ҳамаш буд чидаги аз соатчон подписчикшон заявка роҳӣ кардан дар кор. муслим благодарю. муслим бушае шуданад. андиҷон дадуша муслим. андиҷон 915 муслим шуда ки ассалом. як бори дига хушомадӣ, як бори дига бо турецкая хушомадӣ братан. хуш бошӣ ака. ам силкҳои болотон ая тоза накардем? ам силкҳои боло рафтагитон ая удалит кунем? удалит надо, это не любит. амондара шудам тамошавин. амондара турецкий дабиша.
سریال در چیزهای مفید شدگی هم. رحمت مسلم 30 شدن تون. окей брат, ози лайкош қатӣ мешунта. Анаму лайкш қатӣ бишаи бозурай. касе меша ба ҳамон лайк комменту шави. берӯзҷон давлатов китоби дард. алайкум салом, хуш омадӣ бародар Берӯзҷон. ҳамон лайкая шата занава Берӯзҷон. берӯз ҳамон лайкая шата қатӣ бизан ба силката партанги. садои ҷавонӣ хуш омадӣ братан. ҳамон лайкая занем бародарои азиз. хуш бошӣ. шумоам хуш бошед братано. ҳама каса хуш омадед барои дастгиритон хуш омадед. ҳама каса якдигарро дастгирӣ кунем. бародаро ҳами канали туёна дая дуромада хабар гирӣ. ман 2 канал қатӣ мешунтон авзӣ. ҳам канали туёнара я дуромада дастгирӣ кунед братано. ки беҳрӯз ҳамҷа бошӣ ҳам канали туёнара я хабар гир. садои ҷавонӣ ҳасти ҳамҷа. ҳам канали туёнара я хабар гирӣ. ягон кас ҳаст? ҳай бигӯен. ҳаста ягон кас? садои ҷавонӣ силката парт ҳамҷа бошӣ.
ишканамон чи ман мондам тамом. ба фикрам ҳами ҳардумон тоқа мондем чи ҳама рафт. заряд тели ман оз мемра майли дедаҷон панот бахто ки заряд телефон мемра светоам мирдак. панот бахтодаи братан мекуши мана ки заряд тели оз мемра ба ҳайф меша сахлани нокарда. майла панот бахто давай пага соати 12 да дром медром бо 12 мода шумода 10 меша чанд меша сарш метем бодро дастгирӣ каран мегирем. майли панот бахто.